бо рушди технология кӯдакони имрӯза аз хурдсолӣ бо экранҳои телевизор, компютер, планшет ва телефон ошно мешаванд. аммо истифодаи нодурусти ин технологияҳо метавонад ба саломатӣ ва рушди онҳо таъсири манфӣ расонад. тавсия медиҳанд, ки барои кӯдакони синни мактабӣ вақти экран, яъне вақти тамошои телевизор ва бозиҳои электронӣ маҳдуд, масалан 1-2 соат дар як рӯз бошад ва он ҳам таҳти назорат ва бо мазмуни муносиб. бисёр оилаҳо қоидаҳои худро доранд. масалан танҳо пас аз анҷом додани дарсҳо иҷозати бозиҳои компютериро медиҳанд. волидайн бояд дар масъалаи вақти экран қатъиян ва ҳамзамон бо меъёр амал кунад. якум, мундариҷаи тамошо ё бозӣ бояд мувофиқ ба синну соли кӯдак бошад. филмҳои зӯроварона ё бозиҳои дорои саҳнаҳои бадкирдорӣ барои ин синну сол муносиб нестанд. дуюм, вақти истифода танзим шавад. масалан муқаррар кунед, ки ҳар рӯз на зиёда аз 1 соат телевизор ё бозии компютерӣ. беҳтар аст, ки ин вақтро низ ба қисмҳо тақсим кунед. барои мисол ним соат бегоҳӣ пас аз корҳои хонагӣ, ним соат рӯзҳои истироҳат ва ғайра. алтернативаҳои солим фароҳам оваред. агар кӯдак вақтхуширо танҳо дар экран набинад, ӯ ба ҷои телефони ҳамеша дар даст гирифтан метавонад китоб хонад, расм кашад ё дар берун бозӣ кунад. волидайн метавонанд қоидаи беэкран бегоҳии оилавӣ ҷорӣ кунанд, ки ҳангоми он тамоми аъзои оила телефон ва компютерро канор гузошта бо ҳам суҳбат ё бозӣ мекунанд. ин гуна усулҳо истифодаи технологиро дар ҷои дурусту вақти дуруст нигоҳ медорад ва кӯдак меомӯзад, ки планшет ҳамагӣ як воситаи кӯмакрасон аст. оё шумо волидон ва устодони азиз ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо ирсол намоед. шарики барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сири хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.